عبدالله توحید و جهاد. ФСБ Русия видеонавори дастгиркунии гӯён террористро нашр кард, ки гӯё ӯ дар ҷойи ҷамъияти шаҳри Хабаровск ҳамлаи террористиро омода карда буд. шаҳрванди яке аз кишварҳои Осиёи Марказӣ соли таваллудаш 1988 дастгир карда шуд, ки бо супориши роҳбарони терроризми байналмилалӣ қасд дошт бо истифода аз силоҳи оташдор дар ҷойҳои серодам амали террористӣ анҷом диҳад, ба хабарнигорон изҳор намуданд дар ФСБ. дар видеонавор дида мешавад, ки боздошт дар яке аз саҳни ҳавлӣ сурат гирифтааст. мардро аз нақлиёташ берун карданд ва пас аз он дорои халтаи худро ба замин баровард. дар он якчанд шиша омезиши оташин, парчам ва корд мавҷуд буд. Вчера произошло событие, которое напугало часть хабаровчан, которые не понимают, что такое постановочные теракты и постановочное предотвращение терактов. коршиносон ва рӯзноманигорони мустақил дар хусуси бофташавӣ фавран эълон карданд. ҳатто миллатгарои машҳури рус Дмитрий Дёмушкин бо вуҷуди ақидаи худ ба ин боздошт эътимод надорад. дар саҳифаи фейсбуки худ ӯ мегӯяд: ман як марде ҳастам, ки даҳҳо маротиба аз ҷониби хадамоти махсус боздошт шудаам ва ба бисёр чизҳои аҷоиб шоҳид гардидам. аммо аз рӯи шарҳҳои дар зери видеонавор буда маълум аст, ки ман танҳо нестам. он чизе ки мо мебинем ин аст, ки ду корманди хадамоти махсус бидуни аслиҳа ва зирехпӯш дари нақлиёти террористро мекушоянд ва ӯро дастгир мекунанд. аҷиб аст, агар он дар баста шуда бошад ё аз он ҷо тирандозӣ мекарданд, магар онҳо террорист набуданд? ғайр аз он дида мешавад, ки қувваҳои махсус ҳангоми дастгиркунӣ ба ронанда даст нарасонданд. пойҳои ӯ ба навор афтиданд. нақлиёт аз дасти рост аст ва ӯ ҳангоми сабти видео ҳамеша оромона нишастааст. тирезаҳои пушти нақлиёт пурра сиёҳ карда шуданд. кормандони қувваҳои махсус наметавонистанд бинанд, ки дар дохили нақлиёт чӣ ҳодиса рӯй дода истодааст. акнун диққат намоед. кормандони қувваҳои махсус ба террорист пешниҳод мекунанд, ки ҳама чизеро, ки дар халтааш аст, берун кунад. ана барои ту террористи исломӣ, ки омода аст дар ҷиҳод бимирад, менависад Дёмушкин. Друзья, теперь давайте посмотрим и пообсуждаем здравомыслием. Вот смотрите, для чего они это делают? Правильно, для того, чтобы запугать и так уже пуганный народ. Смотрите, 6-й день в Хабаровске происходят митинги, и я уверен, это будет дальше и дальше, пока они не достигнут. ҷолиби диққат аст, ки баъзе фаъолони мухолифини Русия пеш аз зуҳури ҳамлаи террористӣ фавран пас аз оғози намоишҳои оммавӣ дар Хабаровск пешгӯӣ карданд ва қайд карданд, ки хадамоти махсус аксар вақтҳо чунин услубро истифода мебарад. ёдрас мекунем, ки дар Хабаровск 10 рӯзи охир тазоҳуроти зидди ҳукуматӣ, ки пас аз ҳабси губернатор Сергей Фургала оғоз шуда буданд, хомӯш нагардидааст.